Тоҷикистон як кишвари вобаста аз Русия аст ва ҳар тасмиме ки гирифта мешавад, албатта оғои Путин барои инҳо иҷозат медиҳад, ки попӯши чапро аввал бупӯшӣ ё ки ростро бупӯшӣ. Яъне инҳо ҳамун раққосаҳое ҳастанд, ки дар оғӯши ҷаноби Путин ҳастанд. Якчанд кишварҳои диктаторие, ки дар минтақа ҳаст ва ҳамаи онҳо як фалсафаи ахмақии худро доранд. Агар мо назар кунем ба Туркманистон, албатта медонем, ки он як дунёи дигар ҳаст ва куллан як фантазияи дигар дорад. Агар мо назар кунем ба Тоҷикистон, ин хоб қумандони мо дунболи ким кадом масоилҳои дигару худсозиву аз худ як комедӣ сохтан ва аз худ як қаҳрамон сохтан ва аз худ як бузургворӣ сохтан аст. Агар мо то дина рӯз агар назар мекунем, Қазоқистон ҳам айни шакл буд. Хоб, бо кишвари дигар, Украин, Беларус, ки як кишвари куллан як раққосаи дигар чанд соли рақсидаи ҷаноби Путин аст. Дигар киҳо, дигар киҳо метавонем мо ҳарф занем аз минтақа, албатта, вале қиёс мекунем ба кишварҳои дигари минтақа, ки онҳо хеле озодтар ҳастанд. Ва ҳамун хотир, дӯстони азиз, ман имрӯз дар нуқтаи аввал мехоҳам аз фазои ҳамватаноне, ки дар хориҷи кишвар қарор доранд, хусусан дар Русия қарор доранд, ҳолу аҳволшонро бигирем. Акнун вазъиятҳошон ба куҷо расид, хоб, чӣ мушкилотҳое пешон омад ва оянда чӣ мушкилотҳое мебиё ва масъалаи кор, чун он таҳримҳое, ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ нисбат ба кишвари Русия задааст, албатта аз лиҳози иқтисодӣ бузургтарин зарарра мебинад. Русияе, ки аз лиҳози иқтисодӣ агар зарар дид, бо таври автоматӣ кишвари моро ҳам низ таъсириш мерасад. Барои чӣ мерасад? Бубинед, барои мо ҳаст касое, ки муаррифӣ кунанд якчанд корхонаҳои бузурги саноатиро, ки агар дар ҳолати таҳримҳои бузург болои кишвари мо, ин корхонаҳои бузург иқтидори миллиардҳо миллиардҳо доллар коркард доранд ва метавонанд лоақал тӯли 2 соли охир, хоб, буҷаи кишварро бичархона, маоши мардумро бичархона ва хулас як корҳое барои миллат бикунанд. Мо надорем чунин корхонаҳои бузурги саноатӣ. Шояд ҷое ҳаст, як баъзе корхонаҳои хурде, ки нимкола ашёи хом омода мекунанд. Бо таври мисол, алюминий завод, пахтае, ки мо дорем, як ашёи хом мерава ба хориҷ, аз усун бо таври гарон либосҳои хуби замонавӣ ба ватани мо бармегардад. Алюминий заводам ҳамчунин. Ва дигар чӣ чизҳои дига дорем, ки лоақал дар он мо тавонем, ки теъдоди то 20 000 нафар дар ӯ ширкат кор бикунад, то 10 000 нафар кор бикунад? Мо чунин як корхонаҳои бузурги саноатӣ надорем. Сабабшам, хоб, сиёсати ғалат, сиёсати пасти 30-солаи Эмомалӣ Раҳмонов аст. Наворе барои мо расид аз ҷониби ҳамватаноне, ки аллакай дар, хоб, аэрофурудгоҳҳои гуногуни кишварҳои пасошӯравӣ вақте сафар кардан ба Русия ё ки баргаштан монеаҳои бузурге дучор мешаванд. Бо таври мисол, ҳоли мардум, як сутка шид, мардум беному нишон аэропорт Домодедово рӯз кадаги без причина қабидагиам. Не, амакира паспортша гирифтиан, аннулировать кардесиам. Суоле, ки то имрӯз барои мо медиҳанд: муҳоҷирон дар тамоми кишварҳои дунё ҳаст. Барои ман муҳоҷирои франсуз, муҳоҷирои инглис, муҳоҷирои Канада, муҳоҷирои Сингапур, муҳоҷирои японӣ, муҳоҷирои Иморот, Дубай, Қатар, Туркия, намедонам, хоб, ин кишварҳоро муҳоҷироша барои мо биёрем, ки дар ҳамин ҳолат боздошт мешаванд ва айни шаклда муҷозот мегиранд. Оё чунин ҳаст? Дуруст аст, боз ҳам мегӯм, муҳоҷират дар тамоми кишварҳои дунё ҳаст, вале мо пофишорӣ аз чӣ мекунем, ки бо ин усуле, ки тоҷика баста мекунану тоҷика меқапанд, бо ин усул дар дигар кишварҳо нест. Бигирен ина. Хоб, масалан, ҳоли мардуми тоҷик. Аэропорт Жуковский. Ҳафт рейс отменить шидага Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Ӯзбекистон. Мардума беҳолшанд. In case you find unattended items, do not touch them and inform a police officer or airport representatives immediately. Detailed information about aviation security rules is available at the information desk. Марҳамат, аз ҳозир, баъд аз он таҳримҳое, ки болои Русия оварданд, аллакай мушкилотҳои бузурге минтақаро фаро гирифтааст ва таъсири ин, ма боз ҳам мегӯям, барои мову шумо мерасад, хоҳ нохоҳ. Хоҳ нохоҳ, мо як кишвари вобаста ҳастем. Иқтисод мо вобастаи Русия ҳаст, маҷмӯи маҳсулоти дохили мо вобастаи Русия ҳаст. Ин хоҳ нохоҳ барои мо мардум таъсири бузурге мерасад. Мо борҳо барои ҳамватанҳо гуфта будем, ки ҳукумати имрӯзаи Раҳмонов қудрати ӯеро надорад, ки агар мабодо як мушкилоте омаду ҳазорҳо, садҳо ҳазор ҳамватан ба ватан баргашт, наметавонад, ки бардошти ин ҳама мусибата дошта бошад ва онҳоро ҷои кору зиндагӣ битад. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ҳукумат дар давоми ин ҳама сол ба ҷуз аз ғорат кардани буҷаи кишвар ва он даромаде, ки лоақал агар мо аз ҳисоби ҳамин муҳоҷире, ки солона то аз 4 миллиард то 1,8 миллиард доллар ба Тоҷикистон равон мекарданд, агар ин ҳукумат ин маблаға мегирифт, бо таври бояту шояд сарф мекард, корхонаҳову иншоотҳову ширкатҳову, намедонам, ҳар чизе, ки лозим буд барои чархаи иқтисоди давлата чархонидану боӣ кардани буҷаи кишвар, агар сарф мекарданд, ман мутмаин ҳастам, ки имрӯз ҷомеаи мо дар ин ҳолат намеафтод. Дар Русия 5000 километр ӯ самт ҷанг аст. Таъсири ӯ дар бозорҳои кишвари мо, гароншавии нархи пул, гароншавии захираҳо. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ваъдаҳои Эмомалӣ Раҳмонов ваъдаҳои пуч аз амнияти озуқаворӣ. Яъне чӣ амнияти озуқаворӣ? Яъне чӣ? Дар инҷа чӣ бояд дар зеҳни мардум биёяд? Амнияти озуқаворӣ доштани мошинҳои гаронбаҳо, доштани биноҳои баланди соҳибкоро сохта, доштани домодҳои зиёде, ки тиҷорату пулу мол доранд, ҳамин аст амнияти озуқаворӣ? Албатта ки не. Албатта ки вақти дар як моҳ нашудааст, ҳоло як моҳ нашудааст, аллакай мардум ба дод омадааст. Дар бозорҳо нарху наво гарон, интиқоди пул нест, мардум гурусна, қиматӣ. Аз ин самт набудани чизҳои аввалии мардум, хӯрокаву он чизе, ки дар аввалин фурсат истифода мебаранд, ин далолат ба чӣ мекунад? Далолат ба ое, ки ин ҳама чирту пуртҳое, ки Эмомалӣ Раҳмонов дар барномаҳош мега, амнияти озуқаворӣ, ино як афсонаи беш нест, ино як афсонаи беш нест. Ба ӯ хотир Раҳмонов бо ин усул мехоҳад мардумро гул бизанад. Бо таври мисол, имрӯз Раҳмонов дар паёми наврӯзиш меравад дунболи гирехтан аз масъулият. Мисол, баландш. Бобонро сидқан дӯст доред, бо сабру таҳаммул бошед, иззату эҳтироми ҳамдигарро қатъ гардидани интиқоли молу маҳсулот ва ҳатто маводи доруворӣ дар байни кишварҳо боиси азияти миллионҳо нафар одамон гардид. Мардуми шарифи Тоҷикистон бояд дар ёд дошта бошанд, ки мо рӯзҳои аз ин ҳам вазнинтар, солҳои бисёр сахту ҳалокатбори ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ва ду соли паҳншавии беморӣ ковид-19-ро پسی سر کردیم. از این لحاظ ما باید با صبر و تحمل باشیم و واهیمه و تعلقه نفتیم و باور داشته باشیم که مشکلات امروزه موقتی و گذرنده اند. در چنین شرایط ما هرگز نباید با امید دیگران شویم. من بد نیست سرجم و متعید باشیم، اهلانه کار کنیم، صافدلانه زحمت کشیم و کمبودی و مشکل های زندگیمان را خودمان برطرف سازیم. مخصوصا دهقانان اصیل ما که صاحب تجربه زیاد کشاورزی و مدنیت بلند زمینداری می باشند، باید از هر روز مساعد بهاری این یکی از راه‌های اساسی با محصولات استحصال خودی آمده هر یک عائله باید صرفه و سرشتکاری را رعایت نماید. آقای رحمانوف، یک هفته پس نوروز داری، یک هفته پس نوروز داری، شرفه و شریشتکارانه تا اسماندای همه قدر جماندنی است، این قدر به درجه بالا تیاری دیسای که اول یه حرفی که میزنی جوابوی حرفت باید باشی. در همین شب و روزی که ما در یک مشکلات بزرگ قرار داریم، پس خودت میگی کم بودن نبودن آذوقه‌واری، داروواری، شرفکارانه استفاده بردن و هاکذا حرفایی که هست. آیا در همین حالت گرفتن جشن نوروز با میلیون ها سامانی ضرور است، درست است، لازم شماری؟ این همه قطع عقل داری آخه. یک حرفت با یک عمل دیگر شباهت نمیکنه، مانندی نداره. در اینجا مردم به شرفه و شرفکارانی دعوت داری، در یک جای دیگر مشرفای بی معنی کردی. در یک طرف دیگر بگذار که گوش کنیم با چی میگه این مرد که خوب. این سالهای آخر بارها خاطر نشان کرده بودم هر یک عائله باید ذخیره 2 ساله مواد غذایی را داشت. در خاطر داشته باشیم، من رحمانوف در بعضی از سفرهایی که در منطقه میکنه این حرفا را میزد. برای چی؟ برای روزی مبادا. این مردک خوب از مسئولیت گریختن است. اگر در همین پیام یک نفر بلند شد بگه آقای رحمانوف خب اینم من ذخیره 2 ساله نمیکنم، اگرم بکنم در کجا بکنم، چی ذخیره بکنم، برای من بگو چی ذخیره؟ لوبیا، مشنگ، نخود، جیواری مکه، با چی؟ با چی؟ با چی؟ آیا من در دو آشیانه های دامای بلند آشیانه در نهم طبقه زندگی میکنم؟ آیا میتونم 2 ساله کارتوشکا، 2 ساله پیاز، 2 ساله سبزی، 2 ساله گوشت، 2 ساله سیمتانه، 2 ساله مسکه، 2 ساله نمیدونم تخم مرغ، 2 ساله گوشت، این چیزا را میشوه. این چیزا را ذخیره را دولت جایهای مخصوص برای مسئله گوشت و شیر و چیزایی که از خلدنیک های بزرگ باید داشته باشه. نمیدونم برای مواد دیگر و پیاز و کارتوشکا سکلادهای مخصوص باید داشته باشه و ایشه از تلویزیونها نشان بده، درس بده، مردم بفهمونه که مردم جمهوری تاجیکستان دارای 5 ساله ذخیره بعدی است. یا دوست قصه میکنه، میگه در آلمان وقتی که کووید 19 آمد، بیماری کرونا ویروس آمد و مردم همه خیلی مغازه‌ها دا دیگر 20 کیلو و 10 کیلو و نمیدونم چند 20 لیتر و 10 لیتر روغن و آش گوشت و نمیدونم این چیزا رو میگرفت. و وقتی در روپروی کاسه آمد، یک نمیس آمد در روپروش ایستاد، هر زد گفت که یعنی که langsam آهسته سراسیمه نشوین، یک panic از این چیز میگذره. ما بعد از جنگ بزرگی وطنی تا امروز ذخیره هایی داریم در وطنمون که اون تمام نمیشه در 1 سال 2 سال. فقط با panic داده نشوین، یعنی ما داریم، شما لازم نیست بریم 20 کیلو و 30 کیلو بخرین، صبر کنین یک کمی جابجا میشه، باز از همون ذخیره هایی که دولت داره او را میبره برای مردمش، چون دولت برای مردم کار میکنه. و یکی از برنامه های رحمانوف هم این هم باشه امنیت آذوقه‌واری است. اما این مردک خوب در 20 روزه که آمده است در روسیه جنگ است، الکی گوشاش شکید است، میگه من کار ندارم، من گفته بودم که 2 ساله ذخیرتون رو جمع کنین، کیدت رزبار نداری. مردک خوب Ин ҳамин паём шуда аллакай гуфт, ки ман шуморо гуфта будам, мемирен, гишна мемонен, сағира мемонен, бева мемонен, пул дорен, надорен, фарқе надора. Маҳо дар Қубодиён, дар Қумсангин, дар Ҷиликул, намедонам, дар Помир, дар Кӯлоб, дар Фархор баротон гуфтам, ки 2 сола ҷуворимаккаву лубиёву нахӯдтона ҷамъ бикунед. Мардум мурғ нест, ҷаноби Раҳмонов, мардум мурғ нест, луби бихӯранд, гандум бихӯранд, наск бихӯранд. Мардум инсон аст, мехоҳад гӯшти мурғ бихӯрад, мехоҳад гӯшти гов бихӯрад, мехоҳад тухми мурғ бихӯрад, мехоҳад, намедонам, колбаса бихӯрад, мехоҳад чизҳое ки ту мехӯрӣ, мардум мехоҳад бихӯраш. Вале омадааст мард, охи ту бояд ҷамъ бикунӣ, складҳои махсуса, ту бояд лубиёта ҷамъ бикунӣ. Агар ки ҷомеа гишнамон, дар қадовати ҷомеа лубиё бихӯрию, намедонам, наск бихӯрию, ҷигорӣ бихӯрию, чизҳоро бихӯрӣ. Вале дар ҳоле ки вазифаи ту аст ва барномаи ту аст, баъд аз 7 соли президентӣ, ки болои миллат омадӣ, савганд ёд кардӣ, амнияти озуқаворӣ яке аз барномаҳои ту буд. Чор барнома доштӣ, ягом ҳар чоруш хунсо шуд, бекор шуд, аслан корношоям аст: энергетика, роҳсозӣ, амнияти озуқаворӣ, кишвари агросаноатӣ. Ягом тишта ба талаботи ягом тиш мо ҷавобгӯ нестем. 10 рӯз шуд, 20 рӯз шуд, дар минтақа ҷанг аст, аллакай мо камбудии орд дорем, аллакай нарху навои орди мо дар осмон рафтааст дар кишвари аграрӣ. Ина мутахассис, ина даъвои, инами паёми чиртапирти ту, инами савол аст, ки дар як муддате ки таъсир шава, бибине, ки аз ҳамун ракетаи, намедонам, Байрақтара тезтар мебиё мераса буҳрони иқтисодӣ дар Тоҷикистони мо. Дар 5000 километр ҷанг аст. Лоақал хоб, баъд аз 2 моҳ шава, я чанд сенте боло шава, мо мегӯем, хоб, шояд. Ба хотири чӣ? Ба хотири мо кишвари аграрӣ ҳастем. Мо кишвари аграрӣ ҳастем, яъне аграр яъне чӣ? Мо ягон кишвари металлургӣ нестем, ягон металлургия ранга дошта бошем, тамом, дигар не. Мо аграрӣ ҳастем. Мо ширу гӯшту тухму картошкаву пиёзу гандуму ҷаву ҷуворимакаву чизо бояд барои мо фрай боша, барои мо бояд ройгон боша дар ин кишвар, мефаҳмед? Ҳамун намаке ки кӯ кӯ хоб аст, ҳамун пул мега. Ин мардаки хуб дар инҷа масъулията аз сари соқит кард. Ман шуморо кор надорум, ман баротон гуфтам, ки лӯбиё ҷамъ бикунед. Дошта бошад. Монаш, монаш, ҳоли қисса мекунам. Ҳамчунин хотирнишон месозам, ки мо бояд ба таълиму тарбияи фарзандонамон, рушди илму маориф, бахусус илмҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ, ки асоси омода кардани кадрҳои ояндасози миллӣ мебошанд, эътибори аввалиндараҷа зоҳир намоем ва нагузорем, ки дар байни ҷомеаи мо ва махсусан наврасону ҷавонон андешаҳои хурофотиву таассуб ва унсурҳои фарҳанги бегона нуфуз пайдо намояд. Ҷашни Наврӯз, ки имрӯзҳо дар диёри биҳиштосои мо таҷлил меободу пешрафта табдил медиҳем ва нуфузу обрӯи онро Аз рӯзе ки хидма мешиносум, ҳаминтара дидам, фақат давлати пешрафта мегӯӣ. Дар арсаи байналмилалӣ мо дар бистгона кишварҳои қашоқзада, дар арсаи байналмилалӣ як кишвари коррупсиязада, дар арсаи байналмилалӣ як кишвари, намедонам, фишор болои мардумош, дар арсаи байналмилалӣ як миллати муҳоҷиру ғулому дарбадар. Ин аз ӯ боми баланд мо кишвари пешрафт мекунем, мо пешрафт мекунем. Дар ҷони ҳамин мардум қатами пешрафитон заден охир.